Ассалому алайкум, нӯман Некрузшон аз Ришо. Хуш омадед ба мини-курси Xmindish бо чиай. То имрӯз мо тамоми имкониятҳои асосии Xmind-ро омӯхтем. Дар ҳақиқат имконият бо зиёдтар дораву чизое ки лозима буд барои шумо корро сар кунен, фаҳмед чӣ чие, чӣ хеле, ҳамаша омӯхтем. Дарси 9: чӣ гуна бо Xmind ҳадафҳо, вазифаҳо ва вақти худро самаранок идора кунем. Акнун вақти он расидааст, ки бубинем чӣ гуна ин барномаро дар ҳаёти ҳаррӯза ва кор истифода барем. Бисёр одамон фикр мекунанд, ки Xmind танҳо барои сохтани харитаҳои зеҳнӣ аст. Аммо дар асл он метавонад ба шумо дар идоракунии ҳадафҳо, вазифаҳо ва вақти корӣ кӯмак кунад. Биёед як мисоли оддӣ гирем. Фарз кунед, ки ҳадафи шумо кушодани як мағозаи нав аст. Ба ҷои он ки танҳо нависед кушодани мағоза, онро ба қисмҳои хурд ҷудо кунед. Бинед чӣ хел зурае. Масалан, ҷустуҷӯи ҷой, омода кардани буҷет, харидани таҷҳизот, ҷалби кормандон, реклама, маросими ифтитоҳ дар пример нишон дода шавад. Дар примера мо чӣ зада назар дореҷа? Рейбен метабидку айнако ана ҳаваи чиз. Шумо як бор аҳамият диҳенда, шумо барои кушодани ягон мағоза ё ки ягон проектона сар кардан, як галат чиз лозимае. Номи проекта менависен, дальши ҳам менависен. Ине хеле шава бояд, ине шава бояд. Мавозеа ине иҷа пример нишон метим якта. Ида дарси 11-мае. Хоб. Ине мине. Нигоҳ кунед чӣ хеле. Шашум ҳамаш вақт мондагиае. Оли меем тоирам дарсҳои дигарда. Просто ки як номи темаро менависему, подтемаш ҳамаи чизша менависем. Ҷустуҷӯи ҷой, чӣ хел бои подтемаи хича дорад. Ҷой айгиҷо бошад, чанд метри квадратӣ бошад, чӣ хеле бошад, ремонт дошта бошад, надошта бошад, агар надошта бошад, чӣ хеле ремонтш мекунӣ. Як гала чиз дорад дар ҳақиқат. Просто ҳеҷада менависен, пага аётон намебирояд, ки кадом корш монд, кадом корша накардам, чӣ хел буд. Ҳама ино мешавад пагашба. Ҳоло ҳар яке аз ин бахшҳоро боз ҳам ба вазифаҳои хурдтар тақсим кунед. Дидем мисол ҳамин чизои будагиро бо майдатар. Масалан, дар бахши реклама метавонед чунин зермавзӯъҳо дошта бошед: сохтани саҳифаи Instagram, омода кардани логотип, сабти видеоҳои рекламавӣ, ба роҳ мондани реклама, таҳияи нақшаи контент. Бо ҳамин усул ҳатто ҳадафҳои калон ба вазифаҳои равшан ва иҷрошаванда табдилӣ меёбанд. Просто Instagram кушодан нею ин қадар чиз. Омодаи логотипу, сабти видеоҳову як гала боли ҳамаш нест. И просто ман оз нишон додистам, ки чӣ хел ҳамира вақтмона самаранок истифода барем ба истифодаи ҳамин барномаи Xmind. Беҳад аҷоибакай. Акнун биёед аз маркер истифода барем. Мисол маркерам иҷада хеле, ки барои ҳар як вазифа метавонед ҳолати онро муайян кунед. Масалан, иҷро шуд, дар раванди иҷро ҳанӯз оғоз нашудааст. Ҳамин тавр бо як нигоҳ шумо мебинед, ки кадом корҳо анҷом ёфтаанд ва кадомашон ҳанӯз дар пешанд. Иам нағзайдаам хеле маркер мемонӣ, баъд мебинӣ кадом кор шид, кадомаш нашид, бо иҷа мешава. Ман намедонам дар инои шумо меша намеша. Хе зер мекунӣ, мезаниша хат мекаша, ки уҷа дигар раво нестай, кор намекуна ва ида проверсияше. Шумо инчунин метавонед барои ҳар як вазифа сана, афзалият ё ёддошт илова кунед. Мекушоимша. Ин махсусан барои лоиҳаҳои калон хеле муфид аст. Пример аз диаграммаи Гант. Ҳамин диаграммаи Гант ё ки инам хеле задача монданак да премиум кор мекуна. Ман оз якта месозуму просто ки да шумо нестай сурано. Мебиёем иса нигоҳ кунед. Ҳар як этапа навистагӣ нишон додагиае. Мисол нигоҳ кунед, кушодани саҳифаи Instagram барои мағоза. Аз 6 август вақт мондем то 14 августа, давоми 7 рӯз ина ҳамин нафар бо номи Азиз бояд амира бикуна. Чӣ кор бикуна бояд? Кушодани саҳифа. Чӣ дохил мешавад дар кушодани саҳифа? Этапи якум подготовкаи стратегия. Стратегия мо Instagram пеш бурдан. Этапи дуюм визуальное оформление и упаковка. Мисол биненда иҷа 6 август 14 август мондам, а иҷа 14 рӯз додам ша. 7 рӯз. Иҷа ман бояд 14 рӯз медодум мисол.
хай дальше мирем. Дальше. Визуальное оформление. Рӯзи чоруму шашум бояд ҳамаи инамиро бикунад. Ай рӯзи ҳафтум то даҳум бояд создани контент плана и заготовка постов кунад. Этапи чорум техническая настройка и запуск. Рӯзи 11-12. Этапи панҷум продвижение и работа с аудиторией после открытия. 13-14. баъд иҷа дальчи меша менеҷерора мемонад, CRM мемонад, дигар чизо ҳамаи ба ёд ҳами дуруни ҳами инстаграм кушоданаш дохил меша. Дальчи да ба ёд кадан мегирин ҳар чиз. Хеле кна этапи шашум хеле вай дига воронка продаж соз мекунен, инша мекунен, вайша мекунен. Ана ҳами хел мекунен, баъд шумо пага осон мешавад ки ай ҳамун CMM-чика, ай вай маркетолога хушрӯ фаҳмонен ки ина мисол ҳамин қадар сумма туда метиҳем. Ту чӣ кор кардӣ? Кадом корро иҷро кардӣ? Шумо агар SMM-чик ёки дигар чизо бошен, ҳар як коррои кардагитонро ина ҳамин хел менависен. Тамом пага вақти пеши шефам рафтен, ҳамин хел хушрӯ нишон метиҳен, инами корроро кадо мегӯен. Дальше мерем. Як маслиҳати муҳим. ҳар субҳ 5 дақиқа вақт ҷудо кунед ва харитаи худро аз назар гузаронед. Ин ҳамун харитае ки шумо зида болош кор кардасен, ҳавая дар назар дорад. Корҳои иҷрошударо қайд кунед, вазифаҳои нав илова намоед ва афзалиятҳоро нав кунед. Ин одати хурд метавонад ба шумо кӯмак кунад ки ҳамеша вазъияти кори худро назорат кунед. Шумо ягон бизнесмене, ягон соҳиби бизнесе ёки лоиҳа ягон чиз, ҳар саҳар ақаллан 5 дақиқа 10 дақиқа ҷудо кунед. Бинед ки ҳами задачаҳое ки буд да ҳами бизнес, ҳами корое ки буд, рӯзи кадомаш рафтесай. Мисоли на мегирем кушодаи саҳифаи Instagram. ҳами рӯзои 11-12 буд ҳами технически настройкаи запуск. ҳамо одам кад накад баъд менависен давай. Мисол шумо да иҷа дидесен ку ҳо инами кор мисол ина подготовкаш мисол шид. Дига инерене хелияк мемонем. Чақаш намешем подготовкаша. Ишам шид. Мисол ишам рафтесай. Иша мегӯй чанд қашид? Мега ака нимиш шидагия. Хоб меги нимиш значит як рӯз мекаша нимиш, пага ними дигаша. Мебинем пага чӣ гап меша бо. Иминой ана ҳами хел шумо метавонед кори худтонро беҳад осон кунед. Беҳад зарура. Як одати хурд, як гала кори шуморо ёрдам мекунад. Дар хотир доред. ҳадафе ки нақша надорад, танҳо як орзу мебошад. Xmind ба шумо кӯмак мекунад ки орзуҳоро ба нақша ва нақшаро ба натиҷа табдил диҳед. Бо истифодаи дурусти ин барнома шумо метавонед ҳам корҳои шахсӣ ва ҳам лоиҳаҳои тиҷоратиро бо тартиб ва самаранокӣ идора намоед. Беҳад зурай бовар кунед. Дар дарси 10 мо тамоми мавзӯъҳои омӯхташударо ҷамъбаст мекунем. Чанд маслиҳати касбӣ профессионалӣ ай тарафи худмон медиҳем ва нишон медиҳем ки чӣ гуна Xmind-ро ҳамчун воситаи доимӣ ба нақшагирӣ, омӯзиш ва рушди шахсӣ истифода баред. Ин дарсам тамом шид. Яке аз дарсҳои зур будирам. Просто ки фаҳмодем ки шумо чӣ хел метавонед ҳамира истифода барен. Дальши шумо аввал камтар фаҳмен ҳами чӣ чие, любое хеле ки мекунен, ҳамон хел кунен ки хушрӯ фаҳмо боша барои худтон ва настройка кардану задача монданам ё маълум боша. Биён як там хеле задача созам ки шумо бинен ки ҳамира чӣ хел месозам. Гуфта будам ки месозам, айдон рафт. Ду бор зер мекунам амиҷа, якта тема мебироям. Да ҳами тема и тарафи мишкая зер мекунам ё ин ки ина ҳамира зер мекунам. На зада делетил мисли мумкин да шумо кор накунад. Хоб аис мебинем инами создатель нами сохта ками чиза. Задача плавающая тема. Ис мебинем процессаш. Ҳами задачаро 26% процессаш ҳал шид. И слишком срочное мегем. И PO срочность нишон медиҳем. Продолжительность ҳами задача ягон 10 рӯз бояд давом кунад. Кор да булоями. Датаи началаш ҳами рӯз. 16/08 кани 16/08. Рӯзои выходнои киштагиай ай 17 сар шава то 28. Ина иҷа агар задача пешаи боша, медиқем задачаи пешангира мемонем ки ина ҳамон чизае. Задачаи пештара аввал вай бишава, баъд ира сар бикунад. Яъне не бишава аввал. Ис мебиёем последующее агар мебуд, бо якта дига да бояд мекардем, баъди кадом да мегзарем, ҳавая бешид. Нози надорем ин чиза. Исполнитель.
агар ки ҳамиҷада шумо ҳамчун организатсия ҳамаи шиносотона дабаид кадаги бошем, пага ҳамун задачаҳоро ваём дида метавонанд. Аммо ҳозир нестай, на ҳозир исполнитель мебинем. Вай корро азиз кард, и корра мисол некрӯз мекунад. Некрӯз шо создать исполнителя. Я нафар дига ҳама хеле номқатӣ. Хоб, показать в теме, скрыть создателя на карте, пропускать. Агар нера гирон кунем, нишон метавад ки сохт да ки рӯй кард. Пропускать нерабочие дни. Ирам нағзе вақте ки боша рӯза бинен, дурӯзи васшид. Барои рӯзои шанбе, якшанбе вақте бошава кор намекунад ҳами чиз. Показать в теме. Да ҳами тема боша хеле диде. Хоб, тамом. Ина ҳаме хел шид. Мо задача гузоштем да як нафари дига. Баъд подзадача уҷои нехелиё мекунем, чия чи хелие мекунем. Баъд як чиз дига дора иҷа. Ина иҷа диаграмма Гант ном дора. Мекушоимша. Диаграмма Ганта ҳамаҳамун задачаҳои моро хеле дар рӯи экран нишон медиҳад. Дидестен, ҳозир ина бояд шава. Мисол мегирем ки ҳами будши ҷингаст да и мегзаранд уже. Ина ҳамира ҳами одамо буд кадан шудан саҳифа мисол. Ина мехел. Ана ай хел кор мекунӣ. И уже барои профессионални шумо вақте ки дар ҳақиқат мефаҳмед качествои Xmind Premium, ҳами Xmind простоя шумо вақте мефаҳмед, мехоҳем ки уже Xmind Premium да бигзарен, иминои ана ҳамуна мучаи. И рӯзашда дарс тамом. Саломат бошен. Барори кор.